ба саволи аввалин шумо яъне маълумот дар бораи коронавирус кӯтоҳ как ҷавоб медиҳам, ки ангезагари касалии коронавирус ё худ COVID-19 ки тарҷумааш маҳз чунин аст, яъне касалии коронавирус 19. Ангезагари ин касалӣ коронавирус мебошад, яъне вирусе аст ки шаклаш ба тоҷ монанд мебошад. Аз ҳамин ҳисоб ман дар тарҷумаи аввалини худам онро тоҷвирус ном гузошта будам. яке аз намояндаҳои гурӯҳи коронавирусҳо мебошад, ки қаблан ҳам эпидемияҳои гуногунро ба вуҷуд оварда буданд. нишонаҳои аввал ва хуруҷи он: касалӣ дар аксари ҳолатҳо бенишона мегузарад, аммо дар ҳолатҳои муайян, масалан таб, дарди гулӯ, шамолхӯрии бинӣ, сулфа, норасогии ҳаво, дард ва сӯзиш дар сандуқи дил ҷой доштанашон мумкин аст. дар кадом ҳолат ин беморон эҳтиёҷ доранд ба табобати беморхонавӣ? дар он ҳолатҳое ки агар норасогии ҳаво ҷой дошта бошад, ҳарорати баланд бошад ва он ҳарорат тавассути доруҳо паст фуроварда нашавад, бемадорӣ, дарди сари сахт, дарди тамоми бадан. чунин нишонаҳо агар бошанд, албатта духтурро ба хона даъват кардан зарур аст. ёрии таъҷилиро ва ёрии таъҷилӣ он тарафи табобатро чихел бурдан зарур аст, мефаҳмонад, агар зарурат донад ба беморхона гифтен барад. бояд гуфт ки барои бистарӣ кардани чунин беморон албатта мавҷуд будани пневмония ё худ газаки шуш яке аз асосҳои муҳим буда метавонад. дар айни ҳол дардисари сахтро ҳам аз назар соқит кардан дар кор нест, чунки мувофиқи маълумотҳои охирин касалии коронавирус на фақат бо шамолхӯрии роҳҳои нафас ва дар баъзе ҳолатҳо пайдошавии газаки шуш, инчунин бо мавриди ҳуҷум қарор гирифтани рагҳои хунгард сурат мегирад ва аз ин ҳисоб дардисар метавонад яке аз нишонаҳои вайрон шудани гардиши хун дар майда гардад ва албатта дар чунин ҳолатҳо ёрии таъҷилӣ ба беморон зарур аст. дар баъзе ҳолатҳо касалӣ бо дарунравӣ зуҳур меёбад. маълум аст, ки дар чунин ҳолатҳо вирус пардаҳои лообии узвҳои ҳозима, меъда ва рӯдаҳоро мавриди ҳуҷум қарор гирифтааст. дар ҳамаи ин ҳолатҳо чӣ бояд кард? чун агар ин вирус ба бадани одам даромада бошад, мо бояд ҳамеша кӯшиш кунем, ки миқдори он дар бадани мо ҳадди имкон кам бошад. яъне тез пешоб кардан, арақ кардан, шустани бинӣ ва ҳалқ, дар як рӯз 2 бор 3 бор рафтан ба тоза кардани рӯда масалан хеле муҳим аст. барои расидан ба ин ҳадафҳо воситаҳои оддитарин: нӯшидани бештари об, 30, 40, 50 грамм об ба 1 килограмм вазни одам дар як шабонарӯз бояд нӯшида шавад. барои хушхӯр кардани об метавонед ба он лимон ҳамроҳ кунед, камтар сода пошед. дар ин сурат вай хеле хушхӯр мешавад ва нӯшидани он осонтар мешавад, зеро на ҳама одат карданд ки оби бисёр нӯшанд. аз тарафи дигар комилан гузаштан ба ғизои растанигӣ, сабзавот бештар бошад дар хӯрокашон, кабудӣ бештар бошад. аз меваҳои зардолу, олуболу, себу нок хеле фоида доранд. аз сабзавот сабзии хом, лаблабӯи ҷӯшонида, албатта инҳоро тарошида, равған омехта карда хӯрдан мувофиқи мақсад аст. карам инчунин, каду, шалғам, ҳама ин сабзавот дар таркибашон ва ин меваҷот дар таркибашон ғоз доранд. ба рӯси клетчатка мегӯянд. ана ҳамин ғоз калиди рӯда мебошад, ки рӯдаҳоро ба кор меандозад ва имкон медиҳад, ки организм дар давоми рӯз 2 бор ё 3 бор ҳамин заҳрҳоро тавассути рӯдаҳо барорад. об заҳрҳоро тавассути роҳҳои пешоб, тавассути арақи бадан, тавассути балғаму обияти бинӣ мебарорад ин заҳрҳоро. барои нафароне ки дар як утоқ чанд нафар зиндагӣ мекунанд, чӣ гуна хавфи сироядобӣ вуҷуд дорад? аксарияти муҳоҷирони меҳнатии мо дар як утоқ нафарони бисёр зиндагӣ мекунанд ва албатта хатари сироядобӣ вуҷуд дорад, зеро роҳҳои гузариши касалӣ ин ба воситаи балғам, оби даҳон, оби бинӣ, ҳангоми дастфишорӣ, ҳангоми истифода бурдан аз ҳамон чизое ки ба онҳо оби даҳону оби бинӣ бемор метавонист фарояд, сурат гирифтанаш мумкин аст. аз ин сабаб одамоне ки дар як утоқ чанд нафар зиндагӣ мекунанд, бояд зарфҳои алоҳида, сачоқҳои алоҳида кӯшиш кунанд, ки дастфишорию рӯйбосию ин корҳоро накунанд. аз ҳамдигар ҳадди имкон дуртар истанд. ҳадди ақал 1.5 метр ҷойгоҳашон аз ҳамдигар дур бошад. агар чунин имкон набошад, парда кашидан лозим аст дар байни ҷойгоҳҳо. хонаро тез
ҳаво додан зарур аст. ҳар рӯз бо латтаи нам пок кардани хона, аз хона дур кардани чанг хеле муҳим аст. таҳлили шабакаҳои иҷтимоӣ нишон медиҳад, ки аз ҷониби баъзе аз шахсони манфиатҷӯ масъалаи мазкур сиёсӣ шуда истодааст. вақте ки ҷамъият зери фишори чунин як проблемае мондааст, ҳамаи аъзоёни ҷомеа бояд ки даст ба даст дода дар ҳалли ин масъала шитобанд. аз беморӣ тарсидан дар кор нест. чунин тасаввур кунед, ки шумо дар муқобили душмани бисёр ваҳим истодаед ва агар тарсро ба худ роҳ диҳед, мумкин аст шуморо аз пой ғалтонад. барои ҳамин тарс ин душмани рақами як аст. онро мо бояд сарфи назар кунем, аз дилмон бароварда партоем. лекин бояд гуфт, ки дар аксарияти кулли ҳолатҳо касалшудагон сиҳат шуда истодаанд. организми одам як хиради худодода дорад, як иммунитет гуфтани чиз ҳаст, масуният, ки мувофиқи қонуниятҳои табиат кор мекунад ва одатан гирем рафти агар ҷараёни касалиро бинем, дар 11 рӯзи аввал масалан интерферонҳо агар кор кунанд, баъди 11 рӯз системаи масуният ба истеҳсоли антиҷисмҳо, зидҷисмҳо сар мекунад ва мобайни масалан гирем 2 ҳафта 3 ҳафта вирус дар бадани мо қариб ки намемонад. аммо он воҳимае ки мо ба дасти он шояд афтем, ба мо зарари калон расондинаш мумкин аст. барои ҳамин пеш аз ҳама натарсидан дар кор. баъд ғизои дуруст бояд хӯрем. ғизои дуруст оне аст, ки сабзавот дорад, оне аст, ки дар паҳлӯи ғизо салати сабзавотӣ бошад, компоти хонагӣ нӯшем, меваҳои худамоӣ хӯрем. зардолуро гиред, ки дар таркибаш калий бисёр дорад, ғоз дорад, глюкоз дорад, витаминҳои гуногун дорад. зардолуро ҷӯшонда бояд хӯрем ва меваи онро мехӯрем, кабутиҳоро мехӯрем. бадани мо аз заҳр тез тоза мешавад, касалӣ ба осонӣ паси сар мешавад. яъне ки обро боз як бори дигар хотиррасон мекунам, ба миқдори зарурӣ об нӯшидан хеле муҳим аст. яъне об, ғизо, ҳавои тоза, тозагии хонаҳо, тез тез ҳаво додани хонаҳо, бо латтаи нам тоза кардани хонаҳо хеле муҳим аст. албатта реҷаро ҳам риоя кардан зарур аст. вақте ки одам ба хоб сер мешавад, масъулияти вай ҳам бақоат мешавад. касе касал шавад, таб аз 3-3.5 боло шавад, бо истифодаи дору паст нашавад, сулфаи ҷонкоҳ, дард дар сандуқи дил, дарди сар, дар чунин ҳолатҳо ҳатман кӯшиш кардан дар кор аст, ки ба духтурон муроҷиат кунед, духтурҳоро ба хона даъват кунед, ёри таъҷилӣ ё духтури минтақавиро, то ки духтурон шуморо муоина кунанд. эҳтимол зарурати компютерная томография пайдо шавад. дар ҳоли ҳозир ин усуле аст, ки дар 97% ҳолатҳо ҷавоби аниқ дода метавонад. компютерная томография албатта сухан дар бораи газаки шуш меравад. агар дар кас газаки шуш бошад, шамолхӯрии вазмин дошта бошад дар шушаш, агар сулфаи ҷонкоҳ набошад, нафас нағз бошад, умуман эҳсос он қадар бад набошад, албатта дар хона табобат кардан беҳтар аст. духтуроне ки бо ин кор бевосита машғул ҳастанд, дар он ақидаанд, ки агар шуш камтар аз 50%, масалан 20%, 10%, 30% касалӣ шуда бошад, дар хона бояд тавбат гирад. агар 50 аз 50% изофа шуда бошад, дар ин сурат бояд дар беморхона табобат гирад. доруҳоро албатта духтурон мушаххасан тавсия мекунанд, лекин ман тавсияҳои умумӣ дода метавонам. он чизе ки иммунитетро боло мебардорад, аввалан гуфтем асаб, дуюм об, сеюм ғизо, ҳавои тоза ва инчунин витамини С дар таркиби укроп, лимон, карам ба миқдори кофӣ ҳаст. инчунин дар аптекаҳо шакли дорувории витамини С ҳам мавҷуд аст. ҳар рӯз метавонед витамини С-ро истифода баред. 500 мг, 600 мг то 1 грамм дар як рӯз хӯрдан мумкин аст. албатта витамини С ки турш аст, барои туршии вайро задан сода ҳамроҳ кардан мумкин аст, содаи ошӣ. агар шумо хоҳед ки бо ҳамон ғизоҳои табиӣ қаноатманд шавед, инам хеле хуб аст. лимону укропу карам, хуч, шиповник бисёр манбаъҳои хуби витамини С ҳастанд. витамини К, витамини Д. профессори амрикои Анча Баранова мегӯяд, ки ҳар як одам бояд ки дар як шабонарӯз масалан 4 чакра ё ки 2000 единиц витамини Д истеъмол кунад. ин албатта вай бештар ба одамони Федератсияи Русия муроҷиат карда буд, зеро дар ин ҷо норасогии офтоб мушоҳида карда мешавад. дар ҷойҳои мо ки офтоби худодода дорем, яъне ҳар рӯз ақаллан як ним соат дар ҳавои кушод гашту гузор кардану офтоб хӯрдан албатта норасогии витамини Д-ро бояд ки аз байн бардорад. онҳое ки баданашон аз витамини С ё Д ё К бой аст, инҳо касалиро хеле сабук мегузарондаанд. аз микроэлементҳо микроэлементи хеле муҳим цинк будааст. цинкро маъношо медонем, ки дар
сир пиёз, дар чеснок, дар пиёз пеш аз ҳама дарёфт кардан мумкин аст. Яъне ба хӯрокҳо бештару бештар пиёз андозед. Инам як сарчашмаи сабук гузарондани касалӣ ва умуман касал нашудан аст. Ана он чизе ки мехостам ба шумо гӯям. Ташаккур барои саволҳоятон.